салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон ва имрӯз бо шумо беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. пеш аз оне ки видеоролики оғоз намоем, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монед. мо боша оғоз мекунем. рафтем. варзишгари созмони AMC Fight Night Global Нурулло Алиев тамрини худро барои муҳорибаи навбатиаш дар Доғистон шурӯъ намуд. аллакай як ҳафта мешавад ки бо варзишгарони беҳтарини ҷаҳон дар як толор тамрин мекунад. ӯ барои боз ҳам хубтар омӯхтани нозикуҳои ММА дар як толор тамрин карда истодааст. муҳорибаи навбатии ӯ дар созмони AMC Fight Night Global ки моҳи март барпо мешавад дар кор кардааст. Нурулло Алиев то ҳол 5 муҳорибаи худро гузаронидааст ки дар ҳамаи онҳо дастболо шудааст. Дана Вайт гуфт ки ӯ бо Ҳабиб мулоқот мекунад. президенти UFC Дана Вайт тасмим гирифт ки дар бораи бо Ҳабиб вохӯрданаш ёдовар шавад. дӯстони азиз, як чиро бояд қайд кунем ки ин ҳама рӯзҳои наздик хоҳад шуд. биёед Дана Вайтро гӯш мекунем. ин ҳама аз чӣ тасмим гирифтани Ҳабиб вобастагӣ дорад. душанбаи оянда ман ба Абу-Даби парвоз мекунам. ҳоло аз омадани Ҳабиб ба Абу-Даби аниқ нест, аммо мо тасмим гирифтем ки ҳангоме ки ӯ ба ин ҷо меояд вохӯрем, гуфт Дана Вайт. ҳоло ҳамагон дар он фикранд ки Макгрегор ғолиб мешавад ё ин ки Парье, аммо эҳтимоли хеле баланд аст ки реванш байни Конор ва Ҳабиб баргузор мешавад. агар ин муҳориба баргузор шавад, 100% ҳамаи рекордҳоро мешиканад, зеро таърихи хеле тӯлонӣ дорад ва маҳз ин муҳориба аст ки ҳамаи дӯстдорони ММА онро дидан мехоҳанд. манам фикр мекунам ки шумо бо ин розӣ ҳастед. ҳатман фикртонро дар комментария нависед ва мо бо шумо хайрхуш мекунем. хайр дӯстон.